рӯзи ҳамагӣ бахайр. Мо акнун дар як шафохонаи калону машҳури Истанбул қарор дорем, ки дар мантиқаи Бағҷилар аст. номи инам Медипол. тақрибан аз тамоми касалиҳо инҷода истиқбол мегиранд ва талош мекунанд, ки аз касалиҳои доштаи шумо бохабар шуда ва роҳи ҳаллҳо ёбанд. дар бораи ин ки оё забони туркӣ инҷа лозима барои касалиро тавбат кардан, шарт нест забони туркия донистан, чун дар дохили шафохона тарҷумонҳои ба ҳама забонҳо тақрибан ҳаст, забони форсӣ ва дигар забонҳо. танҳо аз шумо омадан асту боқии корро худи онҳо ҳал мекунанд. дар бораи нархномаҳош ҳар хел ҳаст, ҳар қисм ҳар хел нархнома мегирад, вале хуб хароҷоти бисёр дорад. аз он ҷо ки мо турист ҳастем, аз мо нархномаи боло талаб мекунанд, мегиранд. духтурои иҷабадагӣ ҳамагӣ таҷрубаи корӣ зиёд доранд ва барои ҳар қисми аз касалиҳо зиёда аз 10 духтур ва духтурои бо таҷруба дар ин ҷо кору фаъолият мекунанд. ва ин беморхона бисёр беморхонаи калон ва машҳур аст, ки яке аз қисмҳояш дар Бағҷилар аст. алон хеле ки мебинед дар камера, мо алон дар Бағҷилар қарор дорем ва қисмҳои дигари ҳамин шафохона ва бемористон дар Фотеҳ ҳам вуҷуд дорад ва дар дигар манотиқи Истанбул ҳаст. умедворем ҳамеша сиҳату саломат бошеду поятон ба бемористон боз нашавад. салом алейкум.